расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни нӯҳум рақами рейтинг Дэн Хукер бо рекорди 23-12 ва 12-ум рақами рейтинг Боби Грин бо рекорди 31-14 рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чанд дақиқа пеш Дана Уайт хабар дод ки чемпиони вазни вазнин Ҷон Ҷонс дар вақти тамринҳо осеб гирифт ва муҳорибаи ӯ рӯзи 12 ноябр зидди Стипи Миочич барҳам хӯрд. акнун дар ин турнир дуюм рақами рейтинги вазни вазнин Сергей Павлович бо рекорди 18-1 зидди чорум рақами рейтинг Том Аспинал бо рекорди 13-3 барои камарбанди муваққати вазни вазнин меҷанганд ва ғолиби ин муҳориба бо чемпиони доимӣ Ҷон Ҷонс вомехӯрад ва акнун муҳорибаи асосии турнири UFC 295 муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин муҳорибаи Ирҷи Прохаска ва Алекс Перейра мешавад. ана муҳорибаи Павлович зидди Аспинал бошад дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 295 хоҳад шуд. топови ҷангавари вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи гуфт ки ӯ бояд рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шавад, на ин ки Чарлз Оливера. ма дуюм рақами рейтингум ва ма Дастин Пориеро ба нокаут равон кардум. Чарлз Оливера метавонад ки пеш аз ман ҷангад, аммо Махачев аллакай ӯро шикаст додааст. ана ма бошум ҳоло бо Махачев ҷангидагӣ нестум. ин қувваозмоии нав мешавад ва ма фикр мекунам ки маҳз ана ҳамин муҳориба ба мухлисон даркор аст. фикр мекунам ки Махачев Оливераро ба монанди волк шикаст медиҳад. ма ба ин кор тӯли чандин сол аст ки машғулум ва ҷои худро сазоворум. оё Ислам Махачевро шикаст дода мешавад ё не? ман намедонам, аммо ман ҳамаи чизи худро қурбонӣ мекунам то ин ки ӯро манъ кунам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, худи чемпион тамоман дигар нақшаҳо дорад. ӯ ният дорад ки ба амрико сафар карда муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтонро аз пеш тамошо кунад ва шояд ки ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии ӯ шавад. ният дорам ки ба амрико сафар карда муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтонро аз пеш тамошо кунам. ба ман камарбанди вазни ним миёна хеле шавқовар аст ва боз ҳам шавқовартар муҳориба зидди Колби Ковингтон аст, чунки ӯ бисёр гап мезанад ва муҳориба зидди ӯ хайпи зиёд ҷамъ карда метавонад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним миёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Колби Ковингтон рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, шумо муҳорибаи Исламро зидди ғолиби Леон ва Колби дидан мехостен ё не? метавонем фикротона нависен. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки барои муҳориба зидди Илия Топурия моҳи январ омода аст. ба ман танаффус дар кор нест. ма ба лагери тамринӣ баргаштан мехоҳам. фикр мекунам ки моҳи январ барои баргаштани ман хуб менамояд. муҳориба зидди Илия Топурия барои ман хеле шавқовар менамояд ва ман ҳамаи таваҷҷӯҳи худро ба ин муҳориба равон карда метавонам. моҳи январ шумо беҳтарин версияи маро мебинед. ма ин чизро ба шумо ваъда медиҳам. ма ин муҳорибаро бесаброна интизорам. такрор мекунам, саломатии ман хуб аст ва ташаккур барои дастгирӣ, гуфтааст Волк. дӯстон, ба фикри шумо Волк бояд танаффус гирад ё ин ки ӯ барои муҳориба моҳи январ омода аст? фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавед то